тасаввур кунед ки шумо интихоб доштеду футболбози дӯстдоштаатонро дар ҳайати дилхоҳатон мегузоштед. мутаассифона ин гуна ҳақиқат вуҷуд надорад, аммо мо имрӯз онро ба ҳаёти реалӣ монанд хоҳем кард. биёед ба фантазия рафта тасаввур мекунем ки чӣ мешуд агар топбозингарон дар дигар кишвар ба дунё меомаданд. Евро 2024 ба ҳамои беҳтарин мунтахабҳои қораи Аврупо барои қаҳрамонӣ Олмон ба ҳайси мизбон ғалабаҳои паюпайро соҳиб шуда истодааст ва ин ҷо дигарон низ азми қаҳрамонӣ доранду таслим шуданӣ нестанд. Тамошои бозиёро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон, пардохт аз тамоми гӯшовканори дунё ва муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TAJFUT. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз Криштиану Роналду шурӯъ мекунем. Тамоми ҳаёти ин футболбоз бо мубориза сипарӣ шудааст. Вақте дигар ситораҳо монанди Месси, Неймар ва Мбаппе дар мунтахабҳое баромад доранд ки қаблан нобиғаҳо доштанд, Роналду кишвареро намояндагӣ кард ки боре ҳам ҷоми байналмилалиро соҳиб нашуда буд. Факт ҳамин ки пеш аз дебюти Роналду дар Португалия кишвараш ҳамагӣ 3 бор дар 11 бори охир ба Евро рохат гирифта буд. Ба ҷоми ҷаҳон бошад 3 маротиба дар 16 бори охир баромад карданд. Ана баъди ба саҳна баромадани Роналду, Португалия боре ҳам ҳаққи иштирок дар Евро ва ҷоми ҷаҳонро аз даст надодааст ва ҳамзамон ҷоми Аврупо ва Лигаи миллатҳоро низ болои сар бардоштанд. Акнун лаҳзае тасаввур кунед ки Криштиану Роналду дар Бразилия монанди Роналду ба дунё меомад. Агар бо Португалия ки таърихи футболӣ надошт комёб шуда бошад, аниқ ки дар Бразилия комёбиҳои бузургро соҳиб мешуд ва қаҳрамони ҷаҳон ҳам мегашт. Медонед боз ки қаҳрамон мешуд? Роберт Левандовски. Тасаввур кунед агар Роберт Левандовски монанди Лукас Падовски дар Полша ба дунё омада, кишвари Олмонро муаррифӣ мекард, чӣ мешуд? Ӯ аниқ то ин вақт қаҳрамони ҷаҳон мегашт ва ҷуз ин имкон дошт ки номашро дар таърихи мусобиқа ҳамчун беҳтарин нишонзан сабт кунад. Левандовски қисми зиёде аз карьераашро дар Олмон гузаронид ва нишон дод ки тақвияти олӣ барои мунтахаби Олмон шуда метавонад. Пеш аз Левандовски Полша боре ҳам ба Евро рохат нагирифта буд. Ана бо Роберт Полша боре ҳам аз марҳилаи интихобӣ нафтиду то ба якчорфинали мусобиқа ҳам баромадааст. Ин машинаи голзанро дар ҳамлаи Олмон тасаввур кардан ҷолиб аст. Ӯ шояд 2 ҷоми ҷаҳон ва Евроро ҳам то ин вақт болои сар мебардошт, чунки Падовски қаҳрамони ҷаҳон шуда то ба финали Евро ҳам баромада буд. Левандовски низ бешуба қаҳрамон дар ҳар ду мешуд. Гап сари машинаи голзанӣ ки рафт, Хари Кейнро дар насли тиллоии Белгия дар футбол тасаввур кунед. Онҳо шоҳигариро ба касе намедоданд. Белгия дарди сари калон барои дилхо мунтахаб аст, вале мушкилӣ дар он аст ки Лукаку фурсатҳоро хело кам ба самар мерасонад. Бо бозисозии Азар ва Дебрюне Кейн аниқ ки садҳо голҳоро ба самар мерасонид. Ин дуруст аст. Масалан, Манчестер Сити солҳо Дебрюнеро дар ҳайаташ дошту қаҳрамони Аврупо шуда наметавонист, чунки ҳамлагарон фурсатҳоро ба гол табдил намедоданд. Ана вақте ҳамлагари тиллоиро ба даст оварданд, дар соли аввалин онҳо ҳама ҷомҳоро ба даст оварданд. Он машинаи голзан албатта ки Эрлинг Холланд аст. Лаҳзае тасаввур кунед ки ин бача дар хати ҳамлаи Олмон бозӣ кунад, чӣ мешавад? Бисёриҳо Олмон ва системаи бозии онҳоро таъриф мекунанд, вале кадом қисми аз он система аз Холланд дида беҳтар бозӣ мекунад? Юлиан Нагелсман ҳайати Бундестимро ҷавонтар карда истодааст ва ӯ ҳатман Холландро дар хати пеш мегузошт то дар арсаи байналмилалӣ бо Килиан Мбаппе рақобат кунад. Златан Ибрагимович. Номи ӯро ки гирем, ёди номҳои хорватиҳо меравем. Модрич агар нафаре дар пеш мисли Ибрагимович медошт, Хорватия ҳатман ки дар финалҳои охираш қаҳрамон мешуд. Агар дар ҷоми ҷаҳонам набошад, ҳеҷ не дар Лигаи миллатҳо ё Евро Хорватия медали тиллоро ба даст меовард. Нигаред ба ҳайат: Модрич, Ракитич, Перешич, Ковачич ва Ибрагимович. Ин хоби даҳшати дилхо дифоъгарон мешуду бас. Ба фикри шумо чӣ дӯстон? Киро дар мунтахаби дигар мегузоштед то ин ки муваффақтар шавад? Ҳатман фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворои ҷадидро мунтазир бошед. То буздид.